салом алейкум бародарони азиз, чӣ хеле ки мо дар эфир ба шумо нишон дода будем, яъне тамошо карда будед тарзи абои заданам ва яъне ламиначо ҳамаша ба шумо нишон дода будем ва анаҳми ҳамун квартире ки мо эфир карда будем ба наво дида будем, ҳамун квартире бародарони азиз дар муддати 13 рӯз тамом карда мешавад. Яъне абои ламинат, краскат ва дар инҷа мелчовка ки бисёр буд, кафел, санузел бародарони азиз. Ина чӣ хеле ки мебинед як хонагай, инҷа як перегородка буд. Перегородка байни анам ду разметка омадагӣ буд. Мо перегородкаро чапа кардем, кане пеш бурдем, калидор майда шуд, хона калон шуд бародарони азиз. Ина ҳама яъне мира мо худмон кардаги ҳастем бародарони азиз дар поли падкулуч. Кухниша мо кардаги нестем, кухнира хай хто медоне ки мебел чӣ кор мекунанд. На бародарони азиз тамошо кунед, иншоалло ки ҳам адам ахвол мешавад. Ин ремонтои классикаанд бародарони азиз. Ина кухниш, ина инҷа мозаика бародарони, мозаикаро мо задагим. ина кухние ки майдаанд, дидед ё чӣ хел кардаги ҳастанд, яъне беҳтарин стилҳои замонавӣ. Потолоко ҳама натижнои бародарони азиз ва ина медарем инҷа балкон. Балконш хай на кафе чинаги аст, суқа калон нест. ина калидорш бародаро, калидор. Бошам. Натиҷаи. Ина медорем санузелш. Ина санузелш дидем бародарони азиз, кафел. Ҳама ина меёра чӣ хеле ки мебинед, ҳамаша мо худмон часпондаги ҳастем. таги вана гирон мешавад. Таги вана ина гирон мешавад. Дед. ина гирди ойнарам гирон мешавад. Потолокш натиҷнои